Дӯстони азиз, медуроем, полный қати бачаҳо гав мезанем, здания тамошо кунем. Дар дари нами этажи ҳафт этажа бачаҳо кор мекунанд, хоб меранд, зиндагӣ мекунанд. Хеле бачаҳо кор кардастанд. Дӯстон, хоҳиш мекунам, видеоро то охира тамошо кунед, лайк пайктона бизанед, то мақсад видео паҳн шавад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Дӯстони меҳрубон, Худованд ҳифзтон кунад, сарбуланд бошед. Мо худи ҳозир қарор дорем дар як дарни стройка. Чанд этажа, акай? Ҳафт этажа, дар пеши масҷиди Проспект Мир, метрои Проспект Мир қариб. Хуб, мо ҳамиҷа омадем, ки қариб 100 нафар ё шояд 200 нафар чӣ дар корай, устои инами капати ламати чӣ мегӯян, ҳами чизое ки метавонад. Ҳозир ман сихана ака метим, иншоалло гав мезана. Бародарои меҳрубон, илтимос, видеоро лайк муне, комментария куне. Шумо агар ҳамиҷа боша, ҳама дия лайки муне, баъди видео ки видео паҳн шава. Бибинед, дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ҳамиҷа. Ба хотири Худо, ба хотири бародарое ки мақсад қадр кардан, қадр менан, моро роҳӣ кардан. Акае ҳастай, гарантия метия. Дар чишмоту бумбр меазон бесек, акаи қалавро нигаҳ кунед. Бародаро, усто дар корай. Хоҳиш мекунем, бригадаҳое ки ҳасте, мисол мегем, 10 кас, 15 кас, се, шаш кас ҳасте, ки метуне, меоe, ки ҳами як этажа мегире, мезане, мега: «Акаҷон, ина мо задем, паноҳту ба Худо». Аммо иҷа и фирма 2-3 сол шид кор дора. Иҷа ҳар намуд усто ва ҳар намуд чӣ мегӯянд, коргари вақт замони хича дора, ки як гурӯҳеш ҳастанд, ки 5000 мегирад, долго кор кардаистон ё долго кор мекунанд. Як гурӯҳеш ҳастанд, 4000-ӣ мегиранд ё 4000-ӣ гирифтанӣ ҳастанд. Баъд ҳастанд разнорабочие, ки 2800 мегиранд, яъне ки ба вақти хичо. Аммо ҳамин видеои мо барои чия? Барои ин ҳами 3500 рубл усто. Бародарои азиз, хоҳиш мекунам, ба диққат гӯш кунед. Ба ҳуҷҷати, яъне усторо дар назар дорум, ҳуҷҷат дорӣ, ҳуҷҷат надорӣ, дӯстони азиз, метунед биёед, ҳамин стройка кор кунед. Ман одамои ҳуҷҷатдорро бераҳа мекунам, беҳуҷҷатҳоро гав мезанам. Ҳар як шахсе ки беҳуҷҷат ҳай, устои хуб аст, намедонад киҷо кор бара, метунед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, биёед, дар ҳамин ҷа кор кунед. Иншаалло, стройка беҳад калон аст, яъне ки коргарам. Акаҷон, чанд коргар дори пример? Ҳозир 70 нафар кор кардастия дар ҳамин здани ҳафт этажа, 70 нафар. Ҳозир мо 100 ё 200 нафар коргари усто дар кора. Бачаҳо, шахсҳои беҳуҷҷат меоe, агар кадмед хайд бо мере, меое, раҳ руа метуне, ки қапидан то наметунам, ба қавли хитон метуне рафтан омадан бигире. Аз соати 9-и саҳар то як соат обед, ки ай кисаи хитонай, фаҳмидӣ, ай кисаи хитонай вақти намозтон метия. Хоҳиш мекунам, кадмоед ки намозхонӣ омаде, илтимос, агар қазоиҳои 5-солаву 6-солатон нахунӣ, ҳамин 5-10 минут вақти намози пешин мешава, аср мешава, мисол гап, намоз та бихун. Ака хуфтану шома ишоро дар хона мехунӣ. Хоҳиш мекунам, бире намоза бихунӣ, ба ҷои кор та биёй, барое ки ҷа рӯзи кориай. Бо мегум, устоҳо, объём нест, рӯзи кориай 3500 рубл. Кадмед ки агар ҳуҷҷат надорӣ, дар ҳамин здани ҷой рост мекунӣ, панҷ кас, шаш кас дар ҳамин ҷа хоб мекунӣ. Агар ки беҳуҷҷати аз ҳамин здани берун бурмадӣ, соҳибкор, масъули ҳамин кор ба шумо барои милисо меқапад, больница меқапад, ҷавоб намега. Инша аввалш Парвардигор дар дарини здани и мардак ҷавоб мега. Ягон касам надурмада, Худо надура, иншааллоҳ намедуроя. Одамои беҳуҷҷатҳо, фаҳмиде, биёе кор кунӣ. Хуб, одамои ҳуҷҷатдора метунӣ дар ҳамиҷа хоб кунӣ, метунед, ягон квартира дорӣ, мере, меоӣ. Ҷои хови мақсад барои ҳамат метия бепул, хурду хӯроктон наметия, раҳпулитон наметия, фақат 3500 метия. Ту фаҳмиде, бародаро? Хоҳиш мекунам, оз ман сухана акара метим, чӣ намуд коргар дар иҷа дар кора. Акаҷон, салому алейкум. Я борга сини ҳами камера, чӣ хеле коргар дар кор, гап занед. Салому алейкум. Мо ҳамиҷа ҳам 2 сола ина кор мекунем, мақсад бе чӣ сума мегирем. Чӣ коргар, чӣ дар кор, ака, шумо ҳозир чӣ кор кардам? Мақсад шпаклёвчик, мақсад нами хай, нами гипсокартончик, хеле одамо дар корам. Хуб, шумо кор карда соде, сумтуна гирифта соде. Шунидем ҳозир аз суханои хито, ки 3500 бо ин моҳ бардоштан, ҳамин группаи хитона бардоштан, 10 касе, 15 касе. Худо қувват битем. Ака хамтим. Акаҷон, салому алейкум. Яборга ин ҳамия бигӣ, дар шумо чӣ коргар дар кори худи ҳозир амсуга? Ассалому алайкум, ассалому алайкум, мардуми тоҷик. Барои ҳамин здание ки ҳастай, отделочник, шпаклёвчик, гипсокартончик лозима. Усто. Рӯзи кории мо 3500 рубл. Мо ҷои хобмон аз ҳисоби худмон, хурду хӯрокмон аз ҳисоби худмон, обед и як соат обед. Як соат обед, акаҷон. Бале. Кор давай давай нест ё? Кор давай давай, ҳамин вобаста аз худи инсон ай. Ба инсоф кор кардан. Ба инсоф кор. Лишь бы день прошел, деньги получать, нет такой. Инсон хеболи. Як ҳафта шикор мекунад. Як ҳафта. Дар ҳамин як ҳафта шумо договор карда ки як ҳафта ина мегирад. Бале. Ҳаста одамое ки ҳар рӯза мегиранд. Шумо як ҳафта ина ҳар Мо як ҳафта мувофиқи договор. Боз як ҳафта кор кард, сумра гирифт. Мувофиқи шартномаи мо як ҳафта ина, мо як ҳафта ина пулмона гирифтем. Як ҳафта ина кортона гирифтем, иншоаллоҳ. Бале. Аз рӯзи душанбе то рӯзи бозора кор мекунӣ, маҳкам мекунад. Рӯзи душанбе, сешанбе маблағ мешавад. Хуб, ин бародаро одамои хубанд, давай давай нест? Не, давай давай нест. Хуб, бо ҷа ки буд? Инаи бародар, шумо ҳоз қатид гап задам, видео райсам разнорабочий. Салом гӯя бор гап. Разнорабочий худато 2800 рубла гап задам. Салом алайкум ба кулли мардуми тоҷик. Мана мо қариб тӯли 5 моҳ шуд дар ҳамин ҷо кор мекунем. Разнорабочий ҳар ҳафтина пуломона гирифтаестем. Қайд 10 нафарем. Дар ҳаминҷа ҷои хоб тайёр карда. Дар ҳамин здани ҷои хоб тайёр, мақсад хурду хок як кас мера меорад. Меорад, ҳаминҷа хоҳем як соат. Милиса полиса тойлам надурмада, иншоалло. Не. Суморо во время гирифтаестем. Як ҳафта ина 15 рӯза гирифтаестем. Шумо разнорабочий 2000 чанд сум мегирифти шумо? 800. 2800. Ё разнорабочиян 2800. Бо ҳастаи устоҳое ки баланд мегиранд, барое ки шустиян, соатҳои коришо бисёр худшон мекунанд, суми бисёр кор бигиранд. Барори кор чӣ гуфтани ба мардум бекор? Марҳамат, биёен кор кунед, ҷои кор ҳамаш қоида. Лайка бизанед. Хуб, ки гап мезане бародар? Ягон кас салом меги? Гап намезане? По-узбеки говори. Салам алейкум, я по-русски, по-узбекски говорю. Men shu Shamshod bilan bir yildan beri pastda ishlashyapman. Kelinglar, ishlanglar, o'zbek bo'lsin, usta kelinglar, mana гипсокартон ishini berib qo'yibdi. 15 bolamiz o'zbek bo'ldi. Tojik, o'zbek mana ishlayapmiz birga. Hammasi yaxshi, kelinglar, ishlanglar mana. Usta bo'lsa гипсокартонщик, потолок, плитчик hammasi. Pulni beradi, bir haftadan beradi расчет. Kelinglar, kelishinglar. Akalarim, ukalarim, извини, по-русски, по-узбекски, тоҷикӣ мефаҳмӣ, не? Смотри, брат, вот вы усто или разнорабочий? Усто, да? Хорошо платит, не обманывай. Вы каждый день получаете или каждую неделю? Каждую неделю. Каждую неделю. Сколько уже дней здесь работаете? Год уже. Год уже работаете, да? Дай Аллах вам здоровья. Самое главное, чтобы работали. Документ есть у вас? Нет. Документ нет. Плохо. Хорошо, дай Аллах. Бародарҷон, салом алейкум. Гап намезанем, медунам. И ака масъули кори акаҷон, номтон чи ака? Шамшод. Ака Шамшодҷон. Яъне ки аввалаш Парвардигор боз мегем. Масъалаи беҳуҷҷатҳо ҳама ташвиши ҳама муҳоҷир, ҳамин беҳуҷҷатҳо агар ки аз ҳамин здани ус наброянд, дар иси ҷавобшон худтон метиҳед. Дар масъалаи маблағшон ҷавобшон худтон метиҳед. Хуб, ҳаминҷа паси экран ҳаста я панҷ-шаш кас. Бародарои азиз, фақат аз барои Аллоҳ бигӯ. Ҳамин кор карда истода, як хеле як моҳ, 5 моҳ, як сол, як ҳафта, 2 ҳафта. Ягон фанд фреб дар ҳаминҷа ҳастай? Ман аз худам ягон чи хуш кардагим ҳаминҷа. Худованд қуввату бутия, барорту бутия. Бачаҳои тоҷик биёед кор кунед, хоҳиш мекунам бахилӣ накунед. Ҳаракат кунед, ин кор вазмин аст. Баъзеш мақсад бачаҳое ки разнорабочия дар назар дорам, капатла ман худам кор кардам. Мақсад чӣ мегӯям, ҳамон шогирди устоҳо кор кардагим, ман медонам қинай. Барое ки дар ин корҳои сияҳ назане, хондан дар кор, барое ки дар ҳар гурӯҳҳо шуморо куш накунанд, хондан дар кор, ақла чӣ мегӯянд, гирён кардан дар кор. Худованд ҳифзтон кунад. Кадмет бекор ин ҳамин рақамҳо занг бизан, ин бародар ҷавоб метиҳад. Фақат ба хотири Худои бародар кораш бисёр ай. Кадмет ки кор дорӣ, занг назан. Кадмет ай Тоҷикистон группавой омаданӣ, метавонӣ занг бизанӣ, маслиҳати пешакӣ кунӣ, баъд биёи иншоалло бигӯ қатъи бародар ки мо кор мекунем, қатъи бародар мақсад суҳбати пешакӣ кунем. Усто дар кор, 100 нафар дар кор, кори чанд соларам ҳастай, 3 моҳарам ҳаст, 5 моҳарам ҳаст. Фақат суҳбати пешакӣ кунӣ, илтимос, договори хуб кунӣ. Кадмет бо ҳуҷҷат надорӣ, ҳуҷҷат кунӣ. Хоҳиш мекунам документ кунӣ, документ кунӣ, документ кунӣ ки як рӯз не як рӯз ай ҷабурмадӣ қавртона мекунам. Ҳоз давра давраи қаврканӣ, яъне одамои беҳуҷҷат дар назар дорам. Ҳуҷҷат кунӣ, бигзаре граница. Аз барои Худо мегӯм, Аллоҳ шоҳид, ман мерам ҳамин Сахрова, модаро, кампиро, мардҳо хованд. Барои чӣ ҳуҷҷат накардам? Ҳамун 2 бор ҳамун гаи милиса паҳат меқапад, 5000, 3000, 3000, ҳамун солонат меброяд ба номи Худо. Ба ҳамон хотир бигзаре граница, беҳуҷҷат кунед. Иҷа албатта ҳаст кор, аммо ҷое ҳаста ки нестай. Ба ҳамон хотир сарбаланд бошӣ акаҷон, барори кор. Ман ҳаракат мекунам ки иншоалло тез тез биё видео кунам то шуморо ба коргар таъмин кунам. Худованд ҳифзтон кунад. Барор бачаҳои тоҷики худман узбекоанд, бародаро сарбаланд бошед. Барори кор ту бития. Ягон камди боша бахшиш. Салом алейкум. Худо нигаҳдор. Хуб, лайка фаромӯш накун.